Inamiga kazadagi kundashidagi inami ya mudri slova buga 10 so'monish mut. Aka. Ey aka. Ya mudri slova buga 10 so'mon metan. Mudri slova buga. Gar bo'lsa xir bu xiratmandon xir. Afsuski mara qilmas kerak. Mardasma. Водку не пью и не курю. О, ты куда чихай? Сенди? Aka, telefonтона дизди. Ино бутуш, я телефон будай. Хелия телефон будай, будаве нози дайра уш мекне. Имада телефон проблема нест. Пул корхона ҳама чӣ дорам. Хӯрам ози мерам я тайга мехарам. Ош шава. Агар форатона шуи ман милисае занг мезанам телефонтона меорам. Чӣ? Ту шу дорӣ? Ой, 14 Pro Max буде дозиданаш. Телефону. Чокай сивача? Dadanıma bin tazalem noki pavidi. Алло. Сафар, чико кардӣ додар? Ҳичи не ака, чо кардем кори ма чӣ шид? Кор талай, любое время метавонӣ кор да биёй. Гап нест ака, азорама май. Связия дарои равӣ мекуна ки дипломи сархуй карда наметонам. Дунё ҳамин буда. Ҳама чия мехарем. Чикор мекунем? Рост мегӯ. Дар дунё дига ҳеҷ чӣ нест ки ба пул нахариша. Шумо да каме наисонед. Хусруги шабинам бачара. Иқа хусруа. Бачаи беси. Иҷа биё. Салом дӯстон, ман ба шумо Red Ginseng оригиналро тавсия медиҳам ки гарантияш қадӣ шумо метавонед аз 8 то 10 килограмм вазн гиред. Бародарое ки лоғар ҳастед, мехоҳед ки вазн гиред, Red Ginseng беҳтарин роҳи ҳал аст. Ногуфта намонад ки курс лечения Red Ginseng ду пачка мебошад. Барои Red Ginseng оригиналро дастрас намудаанд ба WhatsApp-и мо нависед. Бародарое ки WhatsApp-и моро надоред, дар комментария даромада худи ҳозир нависед WhatsApp ва мо дар личкаи шумо номерои WhatsApp-ро равон мекунем. Тугои бозор мерафтам. Инҷа рафтам, ҳамин ҷаҳбат рафтам. Як телефони $500 пасосагӣ аз ми. Қалими биҷи қимо. Пачка. Анами қай пушти пиёз оретина кард. Хадобтия. Баъд ҳамита гирифтумуш наҷибло қатма наметунумуш. Не, ҳамита наҷибло гудумуш кард. Охир болои мепара ки нашукӣ. Баъд ёдимуш гаштам. Анамиҷа сарвадар гирифт. Гаштам умам пеши аҳё. ҳати задидам даваки заҳрават чолуқ меки зимини президенти дода. Гу гиҷогаши аха аҳёли бадиё умад гу ки анагуту як телефони уфтам. Дамачи ту бугу айкаме боша чӣ кина. Джон, я тебя самая лучшая красавица на Республике Таджикистан. Я тебя Ситкан, а Ситкидил. I love you, thank you very much. I love you, thank you very much. Это тебя подарочка. Спасибо. Бойчачак называется. Бойчачак. Красавица моя, это твоя подарка, да. Я тебе честно слово поговорю.
من خشم نمیتونم خونه بوشون نمیخوام مکیاج کنم که تفسام بشون با برام برن همه در جایش میشود دینا پرویز پایانی دام اومد یک دیدک ما در برن تای پیژامه تای شخوره ای دختر برو همه ترا نگاه بکنم گفتم هیچ کلامک نخه همه گفتم من نگاه نداره که من خیلی خونم برو نمیخوام باید دست روم داشتم که پایان برام شکار رو бачаи хула раҳмат ки ту ҳастиву очам тра нишон метам мега рангамон нашайбо раҳмат бачаи хула ки ту кор намекуниву очамара ҳеч намега раҳмат бачаи хула ки давоши наҳор дикаса хизмат мекунем раҳмат бачаи хула ки тура якум зан додан очаи мара қарж кард гуфт биёмам тура зан мекам раҳмат бачаи хула ки ту ҳастиву ман любое время мегум иноси ман нест иноси алишера не ки бачаи тағам ман ту сахт хафаям ҳо бачаи таға любое время занг мезанам корум ҳалай ҳо бачаи таға бе мошини ту зиндаги карда намешавад ҳо бачаи таға любое время бензин 99-95 мерезӣ шӯхӣ мекунам бачаи таға хафа нестам доим бош раҳмат ки вақте ки ту арӯста фарёд мекунӣ мегӯй обязательно яд гуна шав ки ҷада бачаи таға тоқаҳай раҳмат Oh my gosh. Варка айкан я хеле ту ма фақат тоба мекунам ки чӣ кор доред ма беспроводной наушники гӯш мекунам или спроводной гӯш мекунам какая разница ози апай фирзуастр 21 беспроводной наушник ма дар кор шавам ма гардам мерам обратно в Советский Союз так что и решение май, проблема май. С проводной гуш мекром или беспроводной гуш мекром наушники. Мадам хел удобная. Барои ки ма ҳар бор зарядник кофта намегардам 24 соат ура заряд монум. Мада удобная. Ма музыка бисёр гуш мекром тез зарядаш буд мешава. Так что Ленин гуфтай ки фамидиям базе. Бачиёча, биё як катка занем. Фаҳмедон мудо бой додем. Ай гов я шоти дига метим тона. Ё талпача табги 5 ба 5 бишафем. Як кайфон агирем. Барам иксесем. Интизорам та. агар дӯсте ки дар пеши як дӯсти дигатра ғайбат мекуна барое ки ту вая позволят мекунӣ ки ғайбат куна ту баробари вая мешинӣ ғайбат мекунӣ ваян забон устуғон надора баробарат мешина ғайбат мекуна барои аму ҷонҷонако куҷоида мешина гапи хутона гап зане гиревони мову шумо ягон тамон тоза нест ки бишинем як каси дигара обсуждат кунем гуфтиам бачаҳо гап соҳибша меёва